додгоҳи олии тоҷикистон наврасеро ки дар куштори ду нафар дар яке аз истироҳатгоҳҳои ноҳияи варзоб муттаҳам мешуд ба 10 соли зиндон ҳукм кард. Шаҳло Ваҳобзода додраси додгоҳи олӣ зимни қироаи ҳукм гуфт ки ин ноболиғ ба 3 моддаи кодекси ҷиноӣ яъне дуздӣ, раҳзанӣ ва куштор гунаҳгор дониста мешавад. эълони ҳукм ва 10 сол зиндонӣ шудани ин наврас норозигии ҳам ҷониби маҳкумшуда ва ҳам ҷониби ҷабрдидаро ба бор овард. онҳо мегӯянд ки дар рафти мурофиаҳои судӣ чанд дархосташонро додрас нодида гирифт. ман вообще ҳукма қабул намекунам, барое ки ҳақ рафтагӣ нестай суд. ин кӯдак нестай, ин кӯдак 4 нафари дига писари моро куштагия. 4 нафар кардагия. мо ай кӯдак шубҳа надорем. ин кӯдака бегуноҳа 10 сол додан. мо тамоман ай суд розӣ нестем. волидони ноболиғи маҳкумшуда ки пас аз эълони ҳукм зиёд эҳсосӣ буданд, таъкид намуданд ки ба ҷинояткор будани писарашон боварӣ надоранд ва тасаввур намекунанд ки ӯ чунин як ҷинояти сангинеро содир карда бошад. бо дархост карда будем аз судя ки деларо ақиб гардона. одамое ки на самом деле кардан ҳамин корро биошинанд. дархостҳои мо рад карда. ҳамаи дархостҳои карда мо рад карда. вакили дифоъ ва наздикони маҳкумшуда аз ҳукми додрас изҳори норозигӣ намуда гуфтанд аз болои он ба зинаҳои болоии додгоҳӣ шикоят хоҳанд бурд. ҳатто дар табаре ки олоти содири ҷиноят эътироф шудааст, изи дасти ӯ кӯдак нест. дар трезае ки гӯё ки вай баромада рафта бошад, изи дасти кӯдак нест. баъд аз ҷиҳати ҷинсӣ ҳам вай наметавонад ки онҳоро кашола кунад ё ки онҳоро куштор кунад ва ё паша набуданд ки дар парванда камбудиҳои ҷиддӣ зиёд дида мешавад, аммо раискунандаи мурофиаи судӣ ба ҳамаи камбудиҳои парванда чашм пӯшида ноадолатона нисбати зерҳимояи ман ҳукм бароварда ҷазо дар намуди 10 сол маҳрум сохтан аз озодӣ таъин карда шуд. мо бо ҳукми баровардаи раискунандаи мурофиаи судӣ Ваҳобзода Шаҳло норозӣ мебошем ва мо ҳатман шикояти кассатсионӣ менависем. ҳарчанд ҳарду ҷониб қарори додгоҳро ноодилона арзёбӣ намуданд, вале додраси парванда Шаҳло Ваҳобзода мегӯяд ҳукм бо назардошти далелҳои кофӣ ва пурсиши шоҳидон дар чаорчӯби қонун сурат гирифтааст. мурофиаи ниҳоии парвандаи пурсару садо пас аз 9 моҳи баҳсу баррасӣ рӯзи 7 апрел дар додгоҳи олии Тоҷикистон анҷом ёфт. Амриддин Олимов, Алишер Зарифӣ, Радиои Озодӣ, Душанбе.